мақомоти Кӯлоб Зафар Орифов сокини ин шаҳрро бо гумони оғози ҷанҷоле ки боиси захмӣ гардидани раҳбари ширкати Кӯлоб таксӣ ва кушта шудани бародари ӯ шудааст таҳти пайгард қарор доданд. ҳодиса рӯзи 7 феврал дар маҳаллаи 1 майи Кӯлоб рух додааст. мақомот дар ин бора расман хабаре нашр накардаанд. Маҳмудҷон Маҳмудов раҳбари ширкати Кӯлоб таксӣ дар беморхона бистарӣ шудааст ва Қурбоналӣ Маҳмудов бародари ӯ рӯзи 9 феврал пас аз 2 рӯзи беҳушӣ ҷон додааст. дар шӯъбаи корҳои дохили Кӯлоб ба радиоозодӣ гуфтанд ки ҳодиса таҳқиқ мешавад. шоҳидони ҳодиса имрӯз ба радиоозодӣ нақл карданд ки Зафар Орифов сокини ин маҳалла бо сабаби ин ки бародарон дар назди хонаи ӯ экскаватор гузошта роҳро бастанд бо онҳо муноқиша мекунад. ба гуфтаи 4 тан аз шоҳидони ҳодиса, Зафар Орифов бо мушт ба Қурбоналӣ Маҳмудов мезанад ва ӯ ба девори бетонӣ бархӯрда захме мебардорад ки боиси маргаш шудааст. баъди фавти бародар Маҳмудҷон Маҳмудов нисфи хонаи падари Зафар Орифовро бо экскаватор хароб мекунад. бародари Орифов Аминҷон Маҳмудҷонро бо корд захмӣ кардааст. назари пайвандони ду тараф ба ин ҳодиса маълум нест. ҷасади Қурбоналӣ Маҳмудов нисфи рӯзи 9 феврал ба хок супурда шудааст.